Не хоҳаро апои азиз, ин дору номаш женский здоровье, и барои занҳо, барои касалиҳои занона, занакое ки мисол злокачественный, доброкачественный опухол доранд барои ваё, барои киста, барои миома, барои фибромиома, барои мастопатия ва барои дигар бемориҳои занона гинекологический дорувой. Хоб нархи ин бародар апо хоҳарои азиз, нархаш 1200 рубли Русияй, 1000 рубл мешавад, арзонаш мекунем, мисол кадомет харидорӣ кардан хоҳем. Хоб ба тамоми шаҳрҳои Россия равон кардан мешавад. мо дар шаҳри Санкт-Петербург қарор дорем, кадом шаҳрҳои Россия ки ҳастен почта қати равон мекунем ва агар ки дар Тоҷикистонам ки дар кор бошад то на ҳами дору Тоҷикистонам равон мекунем. Так что апа ва хоҳарои азиз метавонед дар рақамҳои дар рӯи экран буда занг занед ва ҳами дорувои мо харидорӣ кунед. Дар ин ҷо мо Қуръон, ҷойнамоз, тамоми намуди доруворо дорем ва ҳиҷоманам дорем, хулоса тамоми чӣ дорем.